Салому алейкум, бародари тоҷик, подписчикои канали Таҷикстрой. Бародаро, рафти корай, рафтистай, паталокора задем гирифтем ба хости Аллоҳи меҳрубону. Паталокора тамом кардем, қисми ҷои битонша шикатур кардем бачаҳо. Насиб карда боша, худо насиб карда боша. Сафедкиринда мегзарем. Монда набоше, усто Абдураҳмон, усто Табек, наи акай Хисрав, бачаҳо кор дорам. Инаҷа кухня меша, вид панорама, домои Авицена, домои Скори, Айсадбар, то паварда аэропорт, Лас-Вегаси гуфтагитон. Ҳамунҷа даем худо насиба. Инҷарам паталоки нол, сабаби паталоки нол задани моинҷа пас кардан камтар. Ҳамин ригилои хали ҳарфи кресуд ба ҳамон хотир. Бародаро бояд чиз дига бигӯм, ҳамин гипсакардони узбекӣ ва гипсакардони нест фирмаи Демир хубуш нагирдаш. Ҳамин ёвони худмон аҷоиботай, ёвон беҳтаринай. Истикловат минватаи боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Бародаро, дастгирӣ кинем. Мо эҳтиёҷ ба дастгирии шумо дорем. Иншоаллоҳ дастгирии шумо пешравӣ мекунем, метавонем кору боромон тен шава. Инҷа ваъна иншоаллоҳ дар канали мо боша, худо насиб карда боша, тайёр ша мебинем. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон.